бародаро, аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин 19 январ дар оператсия дорум. илтимос хоҳиш мекунем ки манро дастгирӣ кунен, ҳамин оператсияам бигзаронам. ба по бихезем. Ассалому алейкум ва рахматуллохи ва баракату. Бародарои азиз, ин видео дастрочни ба хотири Аллоҳ чанд қа метонен ҳамин видеоро поделитсия кунен ва лайк монед ки видео паҳн шавад. Меҳробҷон оператсия карданан кор хос ба хотири Аллоҳ. Бародарои азиз, бо мегӯм чӣ қадар метонем поделитсия кунен бародаро ҳамин видеоро ва лайк монен ва фикртон дар комментари бинависед. Меҳробҷона бояд рӯзи 19 январ оператсияш кунад дар шаҳри Москва. ба ҳамун хотир, ба хотири Аллоҳ бо мегӯм бародаро, чӣ қадаре ҳаст дар хонаи худо ҳастем. ба ҳамун хотир хостам ҳамин меҳробҷона як навор дига кунам. беҳад пул кам чиле чанд ҳазор шуда ҳамҷа меҳробҷон худаш мега чанд ҳазор ҷамъ шуда я 500 000 рубл дар кори бародари азиз. ба хотири Аллоҳ чӣ қадаре метонем поделитсия кунен ва чӣ қадаре ки зӯртон мераса, 1 рублай, 10 рублай, 100 рублай, 1 сомонай, чӣ қадаре метонем ба хотири Аллоҳ меҳробҷона кӯмак кунен. хоҳиш аз ҳаматон бародаро видеоро паҳн кунен ки то бародарои хайрхоҳ ҳамин навора бибинанд ба меҳробҷон кӯмак кунанд. номерои Сбербанк мемонам, номерои Душанбе Сити мемонам, ҳамин номерои Сбербанкша занг бизанед. номерои дастии меҳробҷонай. меҳробҷон дар шаҳри Москва дар городи Домодедов ҳастай, дар станция Барии бино меган, дар ҳамон ҷо ҳастай. бародаро занг бизанед меҳробҷона, иншааллоҳ брем бо ай пеш хабараш бигирем. боз мегӯм, гуфтам ва боз мегӯм, ба хотири Аллоҳ кӯмак кунед бародаро ки меҳроб дар оилаи як фарзанд аст ва дастёри модар шавад. хос ба хотири Аллоҳ модар мақсад меҳробҷона кӯмак кунед ки то дастёри модар шавад. худованд ёру мададгоратон. иншааллоҳ дар хонаи худо ҳастам, дар ҳаққи тамоми хайркунандо иншааллоҳ ба хости Аллоҳ дуо мекунем ки худои меҳрубон ҳар касе ки имрӯз ниёзмандоро хайр мекунад, худованди меҳрубон хайрошона ба даргоҳаш қабул бигӯяд ва дар номаи амалшон навишта бигардонад. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. худованд ёру мададгоратон. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. салому алейкум бародарои азиз, аз шумо бародаро хоҳиш мекунем ки маро дастгирӣ кунен. ман оператсия дорам, 500 000 гуфтам, ман 35 000 юруси шудагия. илтимос мекунам, аз шумо хоҳиш дорам ки маро дастгирӣ кунед. даста почам кор намекунад, даст бабинем кор намекунад. баъд наи сарамда пластика мондан дар кор. аз шумо хоҳиш мекунем ки дастгирӣ кунем бародарои азиз.